ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. мошинои арзон аст. Toyota Corolla сечкаҳои пуррастои объёмни 06, 07 Vectra, Astra-G ва дигар мошино ҳастанд ки аз 5-6 ҳазор сомонӣ сар мешаванд ки ҳамаш баҳри шумо омода кардем ки 12 мошини фурӯшӣ ҳастанд. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор. мо дар видеои оянда мошинои гуфтагии шуморо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира чизе ки барои реклама дорен, барои фурӯхтан метавонед ки дар номери имо ватсап рӯй кунед, реклама мемонем. курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 150 сомонӣ. мошини навора сар мекунем, рафтем. якум мошини фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ аст дӯстон, Opel Astra F аст ки дар кузуфи седан соли барои 6 1996 солае ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём мотори 1.6 литри простой, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 балони пачка, 4 калпакҳои худош, кондитсионер дорад, кор мекунад, электропакет. хоб балонош ҳамаш 100%, яъне ки ҳуҷҷатам дора, мега нагуфтиян чанқа аз худашон мегирен, яъне ки мошин мега 100% полни худ молодёжни мегирен, ҳай мекунен. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, яъне ки московский мешавад, фурӯхта мешавад ба нархи 33 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад. ба кадоми шумо агар дӯстон агар маъқул бошад, рақамошон дар поини видео аст ки дар рақамошон кор мекунад, метавонед дигар маълумотша гирен марама. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, ВАЗ 2107 аст. мошини молодёжни советский соли барои 6 2000 солае ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём моторош 1.6 литри простой, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 балони 50%, 4 дискаҳои худош, ходовой, родной краскаи сафед. мошин дар ҳолати кори қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе фурӯхта мешавад ба нархи 7500 сомонӣ ки боз камтар муомила ва савдо мекунем мега дар назди капот. марҳамат бардоред ки намхали мошинои 07 арзон пурсида буданд. ин шумо вариантои хуб. агар шумо суми тайёр дошта бошед, ҳам мошина метавонед ки арзон карда харед. рақамошон дар поини видео марҳамат дӯстон. шумо агар намхали мошинои фурӯшӣ дошта бошед, дар номери имо ватсап рӯй кунед, реклама мемонем. мошини фурӯшӣ дӯстон, ВАЗ 2106 аст ки ба хоҳиши шумо пешкаш кардем. дӯстони азиз, ВАЗ 2106 молодёжни соли барои 6 1989 солае ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём мотори 1.6 литри простой, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин мега 4 балони нав, 4 дискаҳои худош, 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола, яъне ки документша мега нав карда ва моторшам навай мега нав кардагиай. мошини бе ягон камбуда маълумоти пурраша бо телефон мега мефаҳмонем кадоми харидори аниқ бошад. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри ваҳдат фурӯхта мешавад ба нархи 12000 сомонӣ ки боз муомила ва савдои хубам дорад. ба кадом дӯстоне ки агар ҳамин вариантош туғира рақамошо дар поини видео аста, метавонед дигар маълумотша аз соҳибаш гирен марама. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Opel Zafira аст ки соли барои 6 2000 солае судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём моторош 1.8 литри простой, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин мега дар хона хоба мега ягон кас нест, ҳай кунад сум дар кора мега соҳибшон мефурӯшем. родной краскаша мошина мега як мойка мекунад дӯстон, як палисос мега дурноша мошин тозаҳай бе ягон камбудӣ, балоношам средния. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанд фурӯхта мешавад ба нархи 32000 сомонӣ ки нархи ахиронша мега дигар арзон намешавад. ба кадом дӯстоне ки ҳам Opel, яъне ки Zafira дар кор бошад 32000 сомон, яъне рақамошон дар поини видео аст ки метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша аз худашон гирен марҳамат. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, бояд таҳдига 06, яъне ки ВАЗ 2106 молодёжни соли барои 6 1987 солае ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём моторош 1.6 литри простой, коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 балони 50%, 4 дискаҳои нав, салон тоза,
раднои краска аз худаш мошина мега мегири ҳайв мекунӣ. Бештар маълумоти пурра бо телефон мега фақат одамони харидор да. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар фурӯхта мешавад бо нархи 13000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам мекунем мега дар назди Капот фақат одамони харидор занг зада мега, яъне ки муомилаи хуби бародарӣ дорад. Марҳамат дӯстони азиз, агар ба шумо далкор бошад рақамошон аст метавонед дигар маълумотша гирен. мошини фурӯши навбатӣ аст дӯстон. Daewoo Nexia ки соли бароишаш 1995 сола 34 бензин газ дорад, кор мекунад, объем моторош 1.6 литри простой, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега срочна сум дар кора мега ба ҳам хотир фурӯш намудем. 4 та балони 60%, салон тоза, газ бензин кор мекунад, дар ҳолати коре қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод фурӯхта мешавад бо нархи 9600 сомонӣ ки боз савдо мекунем мега дар назди Капот. кадом бардорем ки агар дар ҳамин ноҳияи Зафаробод агар қариб бошонед рафта тонан, метавонед ки мошина аз пеш дида ва арзон карда харен. хай бо як краскаш мекунем, боз зури бад мешавад. хай бахтон чи хеле мақбул бошад, рақамошон дар поёни видео марҳамат занг занед. мошини фурӯши навбатӣ дӯстон Toyota Corolla 3 аст ки мошин, яъне ки вагон мега соҳибшон соли бароишаш 2013 сола ки 34 бензини холияй газа умайдагӣ нест ки сайстаниш беҳтаринай. объем моторош 1.8 литр, коробкаш автоматай мошин дар ҳолати хуби беҳтарин мега қарор дорад ки мошина мега вагон мега соҳибшон. мошин 4 та балони пачка, 4 та диска, кондиционер, электропакет, кожани салон, монитор, задни камера, ҳамаша дорад самбуфер. мошин ҳамаш чизои заводской аз худаша мега мошин дар дуруни шаҳр гаштагиа. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 128000 сомонӣ ки боз муомила ва савдои хуби тоҷикӣ дора мега дар назди Капот. кадом бардорӣ ки намхоҳад Toyota Corolla 3 присадоен шумо вариантҳои хуб рақамошон ҳастанд ки метавонед дигар маълумоти пурраша гирен ва муомилаи хуб мекунем мега ҳасобишон фақат одамони харидор бошанд. марҳамат занг занед. мошини фурӯши навбатӣ аст дӯстон Mercedes-Benz C-класса ки сечка объёмни соли бароишаш 2000 сола ки 34 бензин газ дорад, кор мекунад, объем моторош 1.8 литр, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 та балони пачка, 4 та диска, додари пеш электропакет, танировкаш мега то моҳи март аст. ҳуҷҷатам дорад, нагуфтиян чанқа, яъне ки салонш тоза, ҳамаш как нада мега маълумоти пурраша бо телефон метием мега фақат хоҳиш карда ки одамони харидор занг зананд. ҳамин ака одами коргар будем, фақат одамони харидор мега беҳуда занг назананд, соҳибшон мега ҳамин хел маълумот пешниҳод кардагиам. мошин дӯстон айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 65000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем мега дар назди Капот. марҳамат дӯстони, агар харидори аниқ бошанд метавонанд дигар маълумотша гиранд. мошини фурӯшӣ аст дӯстон як та Daewoo Nexia ки соли бароишаш 1994 сола ки 34 бензин газ дорад, кор мекунад, объем моторош 1.6 литри простой аст, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ мега қарор дорад, соҳибшон. мошина мега як сола ҳуҷҷат мега нав кардем, раднои краска аз худашай, салоншам тоза, балонашам миёнай, дигар маълумоти пурра бо телефон уфтага соҳибшон. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 10000 сомонӣ ки нашуд арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нестай, яъне ки муомилааш ба фикрем дар назди Капотай. агар бардорам ба шумо ҳамин мошин маъқул бошад, рақамошон дар поёни видео аста, метавонед занг зада бештар маълумотша аз соҳибшон гиред. мошини фурӯши навбатӣ аст бардор як та дигар Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли бароишаш 1994 сола ки 34 бензин газ дорад, кор мекунад, объем моторош 1.8 литр, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 та балони пачка, 4 та диска, раднои краска аз худаш, гази евро 4, яъне ки ягон чашкаош, ягон ҷош задагӣ пуштагӣ надорад мега, ҳама ҷош 100% аз раднои худша. мошин мега вариантҳои алиши ҳам дорад, метавонед ки вариантҳои худтона пешниҳод кунед. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи
43000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем мега дар назди Капот. Дӯстони азиз, агар шумо харидори ки ягон варианти алиш доред, алиш ҳам мешавад, марҳамат, дигар маълумотша метавонед гиред. мошини навбатӣ аст дӯстон, бояд ягон Mercedes-Benz C-класса ки сечка, чӣ хеле шумо хоҳиш мекардем ки сечкаҳоро бисёртар монем, на ҳамаша баҳри шумо омода карда пешкаш кардем. Дӯстон, Mercedes соли бароишаш 1996 солае ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объёматрош 1.8 литра, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 балони 80 фоиз, 4 диска, салон тоза, 4 электропакет, яъне ки бе ягон камбуде, ҳамаш яъне ки родной аз худаш. 4 диска яъне ки қоидаи молодёжни категорияи мошинчара айни ҳол қарор дорад. дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ ки боз муомила мекунем мега дар назди Капот. ҳамин ака хоҳиш карда ки беҳуда занг назанем, уфтагаи соҳибшона ки мега ки бардоро мара правил нафаҳмем, беҳуда занг назанем, уфта хоҳиш карда ки фақат одамони харидор марҳамат. мошини навбатӣ ҳастед дӯстон, бояд ягон Mercedes-Benz C-класс сечка, соли бароишаш 1994 солае ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, гази Евро 4 дорад, объёматрош 2 литра, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникия мега соҳибшон 4 балони 60 фоиз, 4 диска, кондитсионер, люк, гази Евро 4 дорад, ҳамаш кор мекунад мега хай ҳолаташ миёна мега статсиони соза. дигар маълумотои пурра бо телефон. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, дар Хуҷанди Бостонӣ, нархаш 26500 сомоние ки боз муомилаи хуб мекунем мега дар назди Капот. кадом дӯстоне ки агар рафта бинан, агар наздик бошанд, агар метавонанд наминҷа рафта ҳамин мошина арзон карда метавонед ки гирен. рақамҳошон дар поёни видео марҳамат занг занед. шумо агар ҳамхали мошинаи фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира барои реклама, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номераи имо васаб рӯй кунед, мо рекламаш мемонем. ин буд 12 мошини фурӯшӣ. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.